салом дӯстон, бозие ки бисёри мухлисон интизори он буданд акнун баргузор шуд. Гап дар бораи рақобати дастҳои Истиқлол ва Ал-Наср меравад. Касе нашри гузаштаро тамошо накард, бори дигар ишора мекунам ки Роналдо ба Тоҷикистон наомад. Бозингари португалӣ Тоҷикистонро бо томи зебогиёяш намебинад. Ситораҳои дигар аз қабили Садио Мане, Эмерик Лапорт, Талиска ва Отавио ба Тоҷикистон омаданд, аммо онҳо ҳам дар майдон набуданд, гӯем хато намешавад. Дар ин видео фақат дар бораи ҳамин бозӣ гап мезанем. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро дар миёнаи ҳафта низ тоб рақобатҳо интизор мебошанд. Астон Виллаи сарсахт дар майдони худ қаҳрамони Англия Манчестер Ситиро пешвоз мегирад. аз Челси бошад ба меҳмонӣ Манчестер Юнайтед меравад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. пеш аз оғоз шудани рақобат дар мусоҳибаи кӯтоҳ, сармураббии дастаи Истиқлол Игор Черевченко қайд кард ки мақсади онҳо нишон додани ҷашни ҳақиқии футбол ба мухлисони футболи меҳан мебошад. Луиш Кашторо, сармураббии Ал-Наср бошад, қайд кард ки новобаста ба баромадани дастаи ӯ ба даври плей-офф, шогирдони ӯ омода ҳастанд ки беҳтарин бозиро нишон диҳанд. Дар ҳайати асосӣ бозингарони саршиноси даста ба майдон набаромаданд. Садио Мане, Талиска ва Эмерик Лапорт ва дигар легионерони дастаи кишвари Арабистони Саудӣ ба майдон дар ҳайати асосӣ набаромаданд. умуман ягон легионери Ал-Наср ворди майдон нагардид. Ба фарқ аз бозӣ бо Ал-Ҳилол 11 бозингар иваз шуданд. онҳо дар ҳайати захиравӣ монданд. ман намегӯям ки ин аниқ аст, вале ба фикрам сабаби асосии дар ҳайати асосӣ ба майдон наомаданашон сабзаи табиии варзишгоҳ мебошад. дар чунин чаманзор эҳтимоли гирифтани осеб хеле зиёд аст. Истиқлол ки ба ҳисси қаҳрамони Тоҷикистон ба майдон омад, бозингарони беҳтарини худро ворди майдон сохт. дар хати дароза Рустам Ятимов бозӣ мекард. бозингарони майдони инҳо буданд: Содиқҷон Қурбонов, Денис Беганович, Алишер Ҷалилов, Сенин Себай, Амадони Камолов, Эҳсони Паншанбе, Аҳтам Назаров, Алиҷон Кароматлозода, Седрик Гогуа, Иван Новоселец. дар ҳайати асосӣ танҳо ба майдон омадани Алиҷон Кароматлозода ғайриинтизор буд, аммо ӯ дар бозӣ бо Кӯктош худро хеле хуб дар канор нишон дод ва Черевченко ин бозингарро ба майдон овард. ҳамчунин Седрик Гогуа саломатии худро барқарор кард ва пас аз чанд муддати тавбат дар ин дидор ба майдон ворид шуд. Себай ва Эҳсон ҳам дар бозии гузашта бар зидди Кӯктош набуданд. дар ин дидор онҳо омода буданд то ба дастаи мо кӯмак расонанд. хулас, ҳамаи беҳтаринҳо то ин рақобат соқу саломат шуданд. Истиқлол гӯё бо Ал-Насри пеш аз Роналдову дигарон ба майдон омад. дар майдон танҳо арабҳо буд. Истиқлол бозиро бо се дифогари марказӣ оғоз кард. дар дифоъ 5-3-2 ва дар ҳуҷум 3-5-2 бозӣ мекардем. Ал-Наср боз схемаи 4-2-3-1 бозиро оғоз кард. дар аввали дидор дастҳо гӯё ҳамдигарро месанҷиданд. лаҳзаҳои хафнок то дақиқаи 20 қариб набуд. баъди ин ҳамлаҳо беҳтар шуданд. лаҳзаи якуми хафнокро мо худ ба дарозамон овардем. Седрик Гогуа худро финкуни сахт гирифт ва лаҳзаи хафнок ба дарозаи мо овард. ғариб натавонист тӯбро ба дароза занад. баъди ин мо чанд мартиба ба ҳамла рафтем, вале лаҳзаи хафнок дида нашуд. Беганович пеналти талаб кард, вале қоидаи бозӣ он ҷо вайрон нашуд. довар ҳатто варро тамошоам накард. баъди ин бозӣ каме гӯё оромтар гашт, вале ин оромӣ пеш аз тӯфон буд. прессинги бозингарони мо ба хатои арабҳо дар хати дифоъ овард. Алишер Ҷалилов тӯбро рабоида бо зарбаи қавии худ ҳисобро кушод. ин дақиқаи 32-юми бозӣ буд. Истиқлол хеле хуб медонист ки дар кадом ҳолат бояд прессинги фаъол накунад ва дар кадом ҳолат ба хати дифоъ шинад. Ал-Наср ба чанд ҳамлаи навбатӣ гузашт, аммо бӯи лаҳзаҳои хатарнок умуман набуд. нимаи аввалро бо ғалабаи худ ба анҷом расонидем. баъди он ки қисми якум бо шикасти арабҳо тамом шуд, интизор мерафт ки дар нимаи дуввум онҳо ягон ситора ва легионери дастаро ба майдон меоранд. чун гол дар кор буд, ҳама Садио Мане, Отавио ва Талискаро интизор буданд. аммо дар оғози қисми дуввум дар ҳайати дастҳо ягон тағйирот набуд. Ал-Наср гӯё дар қисми аввал хотирбинӣ кард. дар нимаи дуюм бозии онҳо куллан фарқкунанда шуд. Рустам Ятимов кори худро кард. ӯ лаҳзаи хафнокро бартараф кард, аммо як дона Рустам аст. дифоъгарон бояд дар он ҳолат ҳушёриро аз даст намедоданд. ғариб дар ҳолати гол худ зарбаи якум зад ва боз тӯбро бори дуввум ҳам гирифту ҳисобро баробар намуд. рости гап, дар нимаи дуввум танҳо Ал-Наср дар майдон буд. Истиқлол дар раздивалка монд. Роналдо баъди ҳисоби 1-0 то ними роҳ омад. дид ки дар қисми дуввум ҳоли Истиқлол табоҳ шуд, бозгашта рафт. дар чанд ҳолат Ал-Наср моро бахшид.
лаҳзаҳои хафнотарини голзанӣ истифода нашуданд. Нахустин имконият дар қисми дуюм барои Истиқлол дар дақиқаи 67 буд. Беганович вазъияти хеле хубро истифода набурд. Агар ҷиддӣ гӯем, ба ҳаминашам раҳмат. Истиқлол воқеан ҳам гурӯҳи мушкил дошт. Аз он баромадан афсона ва фантастика мешуд. Имсол мо шоҳиди фантастика нашудем. Охирин умеди мо ҳамин бозӣ буд, ки мухлисон шод шаванду каме фахр кунанд, ки мо дастаи Роналдоро буридем. Хай мусовӣ ҳам натиҷаи бад нест. Аз ситораҳои саршинос ба майдон Талиска омад. Отавио ҳам дар охири дидор вориди майдон шуд. Онҳо аз тарси нагирифтани осеб он қадар зиёд надавиданд. Тағйиротҳои Истиқлол аз нигоҳи Исои бозӣ ягон кӯмак накарданд. Ба Истиқлол ҳам раҳмат мегӯем, ки дар се бозии хонагии худ ягон бохт накард. Бо ҳамин Лигаи Чемпионҳо барои мо ба анҷом мерасад. Ба ҳамин тамом бори дорам, ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.